салом дӯстони азиз, шахсоне ки дар бораи курси заказ кардан аз хитои маълумот мепурсидед, имрӯз ҳама саволҳои шумо ман ҷавоб медиҳам. Бинед дӯстони азиз, курси мо бениҳоят калон аст. Ҳангоме ки шумо курсро харидорӣ мекунед, дар он ҷа шумо метавонед омӯхтан чӣ чизора. Бинед, аз маркетплейси Taobao, Pinduoduo, хоб 1688 ва якта дига маркетплейси аст ки дар он ҷа фақат поизон ном дорад ба фикрам, фақат брендои пеши пеш Adidas, Nike ва дигар чизора метавонед харидорӣ кардан. Яъне 4 маркетплейс плюс ин WeChat, Alipay, ҳамин чизора шумо меомӯзед. Ғайр аз ин, ҳамчун бонус дӯстони азиз, дар дохили анами курс барои шумо нишон медиҳем мо боз чӣ хел интернет магазин кушодан дар кор ва ана ҳамин интернет магазина продвигат кардан дар кор, яъне пеш бурдан дар кор ки бизнесон пеш биравад, савдотон пеш биравад. Бинед дӯстони азиз, дута отдельни гурӯҳ ҳастад. Якум гурӯҳ ошта гурӯҳи омӯзишӣ ки дар он ҷа тамоми омӯзишҳо дохил шидагианд, метавонед омада тамошо кунед ва чизе нишон дагиа анҷом диҳед. Ва гурӯҳи дуюм ин гурӯҳи савол-ҷавоб. Чизеро ки аз омӯзишҳо шумо нафаҳмидед, дар гурӯҳи савол-ҷавоб метиҳед, барои шумо ҷавоб метиҳанд, шуморо то результата, то баъд аз овардани натиҷара роҳнамоӣ мекунем, то ин ки ҳама нозикиҳои ин курсро омӯзеду аз худ кунеду пешравӣ кунед. Ва боз як чиз муҳими дигарам мехоҳам барои шумо қайд кунам дӯстони азиз, ҳангоме ки шумо дар гурӯҳ доступ мегиред дохил мешавед, то ба охир, яъне пожизненно дар ҳамин гурӯҳ памесед, аз ин гурӯҳ шумо удалид намешед ҳеҷ вақт. Ва тамоми обновлениҳое ки дар гурӯҳ мешавад, яъне тамоми омӯзишҳои наве ки мо дар гурӯҳ мепартоем, ҳамаи омӯзишҳо дар оянда барои шумо ройгон дастрас карда мешаванд, чунки шумо аз гурӯҳ удалид намешед. Ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор. Кадоме ки курса харидорӣ кардан мехоҳад, марҳамат ба рақамҳое ки дар зер дида истодаед, дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед, шуморо кӯмак мекунем. Худованд нигаҳбонтон бошад.